Да, да, шустро, шустро, я жду. Чо кардӣ, мали? Салом алейкум, соз бародар. Салом алейкум. Салом чо соз? Ам худой дарафтес чӣ боло? О, худой, худой дарафтес. Гап задаган та. Ох, гап зана, ҷа, мо я меҳмон ҳамура. О, фаҳмидам хун, ту мегӣ урус омадага. Охе, ҳаму урус вақт шуда мо Россия кор кардем, кор мекардем ку. Ҳа, ҳа. Ин урус дар хона мо кор мекардем, пацанак будан, ошно, ошно шидагӣ будем. Ва оташ ҳам одами зур буд. Дига намедонам ё чикор кардам, чикор накардам, Россия ҷанг рафтеста ку. Ё дига гирехтан омадян инҷа. Это мой брат Вова по-русски. Вова, ака дар Тоҷикистон Валиҷон ном кардем, Валиҷон. Валиҷон, Дилмурод. Это данный момент Худои, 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 Худои мир. Мерем, Худои. Руки помоются. Это дастушта. Полотенце битеш, полотенце. И боло мебарем, поён даем, куҷо даем? Марамат, би, хона би. Бигир, бачо, бигир, бия. Марамат кунед. Шумо чӣ мебарем? Бигиред. Бире ӯро пешона бигир. Бигиред, бачо, бигиред. Хуш омадед. Марамат. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Это лепёшка, таджикский лепёшка. Нон, нон. Я мегир реза мекунем. Вот, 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 вот. Ана пири кори ахиди давлати урус омадагия. Меҳмони омада, я тамошо бидор, ватана тамошо кунад, Тоҷикистоно тамошо кунад. Биё, биё, акаҷон, биё. Ложка можно? Ложка, ложка чего? Вот, вот это, рука, рука. А, вот, вот ложка. Таджикский ложка, давай. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, бигир. Бисмиллоҳ, бигир, бачо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Рафт. Я чино шуру. Хороший, да? А, да, да, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Шо меем, бачо, шо меем. Бисмиллоҳ ку боби. Мо хонаи аки Раҷабалӣ. Кадом Раҷабалӣ? Раҷабалӣ аки иштиям чи ҳашари заминканӣ буда, ҳамунҷо рафтестем. Бо ма хиёл ба ки хонаи Раҷабалӣ поёнгира мегем. Не, Раҷабалӣ аки иштиям да рафтестем мо. Биренӯз, ман миём. Майли, майли, майли. Замини порудор хушрӯ, а? Заминои иҷа ҳосилхеза мегӯм, Алиҷон. Э, замини ма. Канда картошкаш буромадаест, ношонда. Э, акира ҷавали меҳнаткаша хчамака. Ха бо ҳашар кадай хуба. Як рӯза мекане метемша. Ҳар кабарора палара дар соя мона калара ҳами загон ҳами палара меброрем, баъд дам мегирем. Акира ҷавалиам хурсанд меша. Брат, это называется повел, заминкани, повел, повел. Заминкани, это ҳашар, ҳашар. Называется ҳашар. Брат, рука, короче, по-таджикски дастом дарди кеста ки это вот, вот, вот. Мозоль, мозоль. Это по-таджикски овча, овча. Ҳатто по-русски мозоль. Дар вақте ки дар ҷои шумо будем дар Россия, мозоль мешид ки это овча да овча. Брат, один брат взвал наверх Худаи. Это один брат взвал Ҳашар. Кадомиш набарем? Ҳашар набарем, худоида. Брат. Чем ҳашар лучше худоӣ? А ту русский хитрый. Давай худоӣ. Салом дӯстони азиз. Ба кулли мардуми ғариб ман ширкати Муҳиддинро тавсия метавам барои гузаштани граница, яъне гузаштани сарҳад. Марама дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. Ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо, албатта. Зинда бошед.